یا الله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان عزیز، خوش آمدین. یعقوب جان خوش آمدی. یعقوب جان تجه خوش آمدی برادر عزیز. سلامت باشی، سلامت باشی. و علیکم السلام. سلامت باشی دوست عزیز. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. چی حال و احوال داری؟ شکرانه الله خوب هستیم برادر عزیز. دو روز در پخش مستقیم نبودیم، کار داشتیم برادر عزیز. 5 نفر شدی. خوش آمدی برادر جونو. خوش آمدی همه کسا، خوش آمدی دوستای عزیز. Ozzy now durmadan 5 نفر durmadan bu durmadan. Hozir میدرن inşallah. Gab نیستن. Gab نیستن. Gab نیستن. سلامت باشی. 3 نفر در پخش مستقیم. خوش آمدید دوستای عزیز. از سوزا که نه همه کسات اینجا که سلامتیتون خوبه، کار و برکتون خوبه، زندگیتون خوبه دوستای عزیز. تو نفر این کنی نویسونید دوستای عزیز اگه چی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدین. دورای وطن خوش آمدین دوستای عزیز. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدین.
Лола Маринови салом ба ҳама. Ва алайкум салом, хуш омадин. Лола Маринлови Закат, хуш омадин. Акаи ҳунарсози Шукрона, алло хуб ҳастем. Шумо чӣ хелен? Созен? Саломатитон хуб аст? Кору буракотон хуб аст? Салом ба ҳама дӯстон, ака. Ва алайкум салом, студияи Панҷакин, хуш омадӣ, бардори азиз. Ва алайкум салом. Шукронаи Аллоҳ, морам созем. Худо ҳамеша соз бошед, дӯстои азиз. Чорум лайк, брати нар. Саломат бошед, раҳмати калон. Рустами Бакриддин, якум лайк, беҳтарин канал. Салому алайкум Рустамҷон, созаки тенҷаки саломатит хуб аст, дӯстои азиз, кору боракот хуб аст? Созен хубен иншоалло, брат. Шукрона, алло хуб ҳастем. Шумо чӣ хелен? Хуб ҳастен? Ман эфир дорам, админ. Бахшиш Рустамҷон, телефонро дадаан тиреза мондагим, вайфайш агар гирим ҷумъу нуша, вайфайш гӯем бо безеб меша вайфай. Хулоса айман ягон 3 метр дур ай телефон пахши мустақимтон дорам. Мода наметонем, иншоалло баъди эфир иншоалло медураем. Созаки тенҷаки саломатит хуб аст, Рустамҷон? Так, чо кардин, брат? Алҳамдулилло гаштем майда. Бо ин хазяйка ягон ҷо рафтай чӣ? Хазяйка намедона коли ман пахши мустақим карагиам. Агар рақамҳои телефонашо дошта бошем, хабарш кунем. Усмонҷон Юсуфҷон, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Усмонҷон Юсуфҷон, хуш омаден. Так, баъди 5 дақиқа фаҳмо, баъди 5 дақиқа пахши мустақим мекунем. Панҷум лайк, бародар. Хуш омадӣ, раҳмати калон, зинда бошӣ. Апаи Оиша салом гуфтестай, беспредел. Хуш омадед, беспредел. 8 нафар шуде дар пахши мустақим. Хуш омадед, дӯстои азиз, ҳама каса. Раҳмати калон, миннатдорем, ки дар канали Казан ТЖ медураем, дастгирӣ мекунем, дӯстони азиз. Хуш бошед, дӯстам. Так, мана дастгирӣ кунед, илтимос, бародарҷоно. Гап неста ки Усмонҷон Юсуфҷон, ман ҳозир шуморо клик метем, силкаи каналтон амоне. Инак чӣ Казан ТЖ оли меомадагиста ба фикрам. Так, ина бардора Рустами Бакриддина дароин дастгирӣ кунем. Хазяйка нест, хобуш бурд, брат. Оли мебия иншоалло. Он касо оли хабар надорам. Ман телефонам дуртара, ман гуфтам дар имошон хабардоршон мекунам. Агар ягонтатон модарои азиз чӣ имои админа дошта бошен, чӣ кинен нависен шаки пахши мустақиму даро, иншоалло медура. Админка фарёд кунен, дӯстам тез гап неста, файродиш мекунему. Ягонтатон имошо дошта боша, илтимос файродиш кунен. Обуна шавен. Так, Усмон Юсуфҷон, апаи Казан омаданд. Ҳатман салом бугӯ, бо мара мега бемеҳр шидӣ, додари. Гап неста, гап нест, додари тоқидори апаи Казан омада гап мезанам, ки беспредел омада буд, тоқии сариш қатӣ бо бур рафт, карочи. Гап нест. Ҳозир мегум, брат, гап нестай. Панҷ нафаре дар пахши мустақим, дӯстои азиз, хуш омадед ҳама каса. Усмонҷон Юсуфҷон силкаи каналашо мондеса, дӯстои азиз, дароин дастгириш кунен. дӯстои азиз, ба канали Казан ТЖ ман худсарона наметавонам подписатсия карда, бо хафа нашавен.
ولی صاحب کانال خودش میبیه انشاءالله подписаться میکنه کانالتون. برای که من یکمش مثال درم اگر از افیر دقیقین در اومدن نش با نوتبوک هریسم افیره، برای همین ادمین که خودش بیاید با تلفنش خودش دستگیری میکنه ایجاد مثال افیری ما دایگون گرام خلال نمیرسونه. فایزالدین خوش آمدی برادر عزیز، خوش آمدی. التماس منو تگ دستگیری کنین، کانال منو دوست دیدم. این کانال نوای من. کانال ترا کی دیزید عثمان جان یوسف جان برادر عزیز؟ برادرها کدامت نمره کزان تجارت داشته باشین در ایما خبرش ممکنه که پخش مستقیم شون بیان. السلام علیکم حکیم جان، خوش آمدید دوستی عزیز. سوزا کی تنجا کی سلامتیت خوبه؟ کور برکات خوبه دوستی عزیز؟ چه حال داری؟ اینا برادر عزیز و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته، خوش آمدید. خدا اینا کی آمد؟ صاحب کانال آمد کزان تجا آمد. خوش آمدین، خدا سلامت باشین. خدا سازی نغزی اینا آمد می خوش آمدین. شکری خدا رحمت گشتیم. راستی گپ عروس گفتستم سخت زنگیرم. با غمی ترخرم سغرا. سخت زنگیرم. سخت زنگیرم میگه آخی. اما تو اگر کانکریت زنگیر میشی ولی 20 زنگیری سگی بیدی نه که مخی سغرا تو کانکریت نیستی، تو بل حواسی تمام حواسک میکنی تمام حواسکی درنی قفسکی تو. شکرانه الله. ما کور دایم راستی گپ بعد می نویسم نسه برای ریکورد خداوند نگهبان میگوشه. کی کزان تجه قدا کی توقیدورک آمدگی بود گفته که کزان تجه آمد اپای عزیز سلامی ما را رسانو. گفته گپ شونزنه که ما بیمهر نیستیم، ما میدرویم کانالشون خبر میگیریم. خلاصه توقیدورک بسپریدی نامی کانالش آمده بوده. так что саломтон расондак. Бухон. Так. Логини паролша гум кардам. Дар як эфир пурсидам чӣ хеле кунам. Так гӯш кун. Логини парол мегӣ гум кардам. Ҳамин рақами телефонат боша бародари азиз. Вай канала 2x2 айвастанавид карданаш. Ҳамин логини парол мегӣ вай айнав логини парол мезаниша бародари азиз. Фақат рақами телефону дар кораю ҳамо аккаунте ки задагӣ тамом. Ягон мушкилӣ надоро барои вастанавид кардани канал. Ёқубҷон омадагӣ буда ки бо як тоқидорак омадагӣ буда. Як тоқидорак беспредел номи каналаш гуфта ки апаи казана гӯ ки салом расониякуму гӯша ки мо бемеҳр нестем. Хулоса омадаем каналаш дастгириш кардем бо рафтем. Хай ман гуфтум шумода расондум. Худо саломат бошем. ҳамура мегӯй худо медонам. Бале ан ҳамун тоқидорак дута ёқуба вуҷудам. ҳай дӯстои азиз, шумо
чахчах кардан гиренда ман кам кам ништа кунам ки ҳами як 20 дақиқа пеш кор биромадем. Хулоса зиндагӣ зебост. Салом ва алайкум салом. Зиндагӣ конечно зебост. хуш омадед. Зиндагӣ зебост. шукронаи Аллоҳ. аҳалаи муслим хуш омадед бардори азиз. шаҳритӯз ва алайкум салом. шукронаи Аллоҳ ҳама хуб аст. раҳмати калом. раҳмати калом. раҳмати калом. раҳмати калом. зинда бошед. стакан надорум, ба қалашка қатӣ мехӯрам. стакан наовардам. салом апаҷони казан. лайк мондан мерам. ва алайкум салом. оилавӣ дар Россия хуш омадед модари азиз. раҳмати калом ки дар пахши мустақими Казан ТВ иштирок кардем. шукронаи Аллоҳ. худо ман худам метавонам собит мондам. эфири хута савоб шеста мондан смисл нестай худо. барое ки уведомлени вай худаш сообщение меравад дар чиё.
уведомление да ҳама подписчикот мера, вай смисл нест бо гашта сообществоаш кунӣ. шодиҷон идо конкретнаям зангин. туро дига бовар карда намешавад ҳокимҷон. ана овам тамом шуд, шукронаи аллоҳ. ё аллоҳи меҳрабон. анаку теҷа кулияб омадай, хуш омаде акаи баҳром, хуш омадӣ. Созит инҷа акаҷон, саломатӣ хубае? дагиҷада зиндагии зебост. Бародар як чӣ пурсам, шумо дар куҷоед? Ман бародари азиз дар шаҳри Краснодар, раёни юбилейнда кору фаъолият мекунам. Ҳаминҷа ҷои корумда зиндагӣ мекунем. Инамҷа дидестен, ӯ рӯз пахши мустақим карда, ами девола абой дошта. Абояша кандан. Иншоалло як 3-4 рӯзада худо хоҳа, гӯем як ҳафта пас абои клекиниша худо хоҳа сар мекунем. бо такрор мекунем. Шаҳри Краснодар, раёни юбилейнда кору фаъолият мекунем. коро шукронаи аллоҳ хуб ай, акаи ки Баҳром, шукронаи аллоҳ хуб ай. Ама болора бухон, боло рафт, боло ки муҳоҷир. Не идоф бовар кун ака, афандӣ гуфтай хонам сӯхт. Не тамом ака, ман бовар намекунам. Ман бо афандӣ аллакай фаҳмидим. Чанд кардам хеле гуфтай фирев кардай мардумаву. хулоса на самом деле хонааш месӯзад, кара фарёд мекунад ки мардум дига бовараш намекунад, медонанд ки фирев мекунад. дар ин дафъ хонааш хокистарбод мешавад. барои ҳамин ман ин дафтарам бовар намекунам. карочи бале бале худо. боло рафт, боло. тӯрам ҷурам я афандӣ дига, ҳокимҷон. ай тӯрам я афандӣ дига мебуронем. Так, давомша бихон охи сари дам. Не, ман давомша медонам охи. дониш рф, хуш омадӣ дониш рф. салому алайкум. Ва алайкум ассалом. хуш омадем. нағзен, шукронаи аллоҳ хубем, раҳмат. шумо чӣ хелен? Созен, тенҷен? зиёдуллои мирзо, лайкҳои оригинал. хуш омадед зиёдуллои мирзо, хуш омаден бародари азиз, раҳмати калон. худо охир и додарам куҷое рава.
зангирай яка намедонам и чӣ хеле зан мегирифта боша. Ина ягон кас намегира, и сағира ами номи фермашо намегира, у занак мегиреза мера. И сағира ферми гов дора, ина кир мегира? Занаки говҷӯш гуфтесай, оху духтара ки дар квартира зиндагӣ дар балконшон гова гиранд чӣ кинанд ҷӯшон. Маззат нестай ҳокимҷон? Бо ай шаҳр духтар гирифтани, ай духтари говҷӯш мега. Говҷӯш неу говҷиш мега бо. Говҷӯш неу говҷиш. ҳокимҷон, ягон кас тира намегира сағира. ҳамун мефаҳманд, ҳамун ки говҷӯш гуфтаси талхкаф мешаванд, гумуш ки меган ин ягон ферма дора чӣ? Ман меом ҳоли бест. Шаҳри Тус Сити. Хушомадӣ шаҳри Тус Сити. Чокари бародари азиз, чашмота алова кардӣ, дандоната нишон додест. Чо кард бо? Смайлик рӯӣ карди дӯсти азиз. Биё худам якта буковум занат бутун. биё ҳокимҷон, илтимос даҳани мана наков. Ягон гап мегӯм, баъд механданд бачаҳо, ҳам баъд худат ба ягон хафа мешӣ. охи яй хубуш даҳани мана наков дӯсти азиз. Илтимос. акаи шодӣ мегӯяд чода будӣ, хела буд набудӣ? Ман будум. Ман 2 рӯз пеш дар пахши мустақим будум. Бо паре рӯз бегаҳӣ гӯем, хестум рафтум тарафи расистки меган, ҳамун тараф рафтум, як кор як шабашка ламинат ғалтидак. Шаб унҷа хов рафтум, унҷа ҳеч кас зиндагӣ намекунад, хов кардам унҷа. Даво ноутбука набурда будам, агарне пахши мустақим мекардам. Шаб унҷа хов кардам, рӯзи бозор гӯем хестум, 2 рӯз. У рӯз рӯзи бозораш хестум, соатҳои 11 ламината сар кардам, то соати 7 бега шудам ламината. Баъд бега соҳиби хона овардаеса нагмаиҷа ки бачаҳо занг заданд. Ма хулоса гуфтанд як ҷо меҳмонӣ биё, ош карда будиям. Ҳай хулоса соҳиби хонаро гуфтам ки мана уҷа ба айни мираҳ карочи бо гардон уҷа бурдак мана. Шав дар уҷа хай меҳмон шудем, бо саҳар омадем иҷа ҷои кор. Ҳа фаҳмо, ман рости гап як ҷои дигар омадам, оқа связ соз нест. Ту сағира связ соз нестай ки арӯс намеёвӣ. Ту куҷое равӣ связ соз нестай. Ҳатто связам боша, барои арӯсёвӣ туда связ соз нестай тамоман. Набудум. Хушомадед дӯстои азиз, бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, ҳама каса хушомадед. ҳафт нафар хушомадед мегӯяд. Так калон чизе. Ваҳ, кира дидам? Студияи Панҷакент. Студияи Панҷакент кира дидӣ? Бародари азиз хушомадӣ. Кира дида боша ин? Ҳокимҷон надида боша? Я Аллоҳи меҳрабон. Апаҷонам омадааст. Ина каналом тамом шуд. Обуна шудам. Апаҷони казан тиде. Шукронаи Алло. ҳамин чизи хунука хӯрам, гӯем хӯроки хунука хӯрдум. Ай холодильник ядам дар қартақомо дар мегирад. Винегрета дар холодильник мондум, ях кара. Микроволновка надорум ки гармш кунам. хӯроки хунук. Хӯрок хунук карочи иштиёрам гашт. Гӯем хай шукронаи Алло ки хай яду
мола гирифтем, кифоя ҳаминаш. Yo Аллоҳ. Аллакай фаҳмидем, ки завал дорам, қиртақамо дар гирифт дарам. Баъд ҳам ях кардам, чизи хӯроки хунука мехӯрӣ, дарро хунук сармод мекунам. Аку шаҳритуз ай дӯсти азиз кани гавзан ки мо туда чӣ хеле раҳмат гӯем ки арзанда боша. Гавзан чӣ хеле раҳмат гӯем, ҳам хеле раҳмат мегӯем та дӯсти азиз. Арзанда боша, ҳамун раҳмате ки раҳмате мегӯем та ки ҳамун раҳмат арзанда боша дӯсти азиз. Хай кани гавзан як сухан ки чӣ хеле раҳмат гӯем гавзан. Намеарзад апаҷон, ман дар хизмати дӯстон. Кани чӣ хеле раҳмат гӯем кани гавзан дӯсти азиз. Раҳмати простой бигӯем. Ши? Раҳмати простой? Бай раҳмати чӣ гуфтак? Хеле раҳмати непростой гуфтак, а? Так, Гулноза Алимова. Хуш омадин, Гулноза Алимова. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Иҷода мега ҳама девона будиян ку. фаҳми ҷояи девона чӣ дастир омади студияи Панҷакен? Студияи Панҷакен чӯ карӣ? Иҷа чӣ гап? Хуш омаден апаи Гулноза. Инҷа ҳеҷ гап нест, иҷа суҳбати дӯстонае. Созен, саломатитон хубае апаи азиз? Кору боракотон хуб аст? Зиндагиётон хуб аст? Гулноза хоҳарҷон хуш омадӣ. Сози нағзӣ мега казантеҷе. Гулноза апаҷонум хуш келдиз. Ки шаҳритуз гуфта. Усмонҷон силкаи каналашам монда. Анаку Ёқубҷон монда ки алҳамдулиллоҳ. Хубам, ташаккур. Хубии шумо, хушҳолии мо ҳаст иншааллоҳ казантеҷе. Бале. Так, дальше мирем. Акаҷон раҳмат. Так. Илтимос мара дастгирӣ кунен. Усмонҷон, Юсуфҷон, бародарин, апаен, хоҳарен. Иншоаллоҳ дастгиритон кардесиян, силкаи каналтонам мондан гирен. Ҳамун нафарое ки шидагӣ нестиян, иншоаллоҳ подписатся мекунанд каналтонда. Подписчика ҳамун қатон мегӯм ки подписчика маҷбурӣ ҷамъ карда намеша. Вақте ки ина ҳами шумо як хоҳиш дорум, дӯстои азиз, ҳами ҳар як нафари мо бояд айхамон ақл кунем. Вақте ки як нафар мисол навори моро хабар мегирад, допустим, мо айхудмон бояд ақл кунем, мисол дуроем навори вай хабар гирем. Хоҳиш мекунем ки дар комментариёҳо вақте ки медуроем, дӯстои азиз, мисол хеле нанависен ки шумо моро хабар намегирен, бемеҳр шудагину. Мисол бо бисёршон менависонанд ки дига хабарат намегирему, ту канали мана хабар намегирӣ. Дӯстои азиз, хоҳиш мекунем ки ҳамин маҷбурӣ нашава. Ҳами як ду се дафъ дуроен ҳамун одама хабар гирен,
ҳама одам ай худаш ақл мекунад. Ҳама одам гӯем як дафъа медурояд наворота хабар мегирад. Иншоалло хоҳиш мекунам фақат ки ҳамин хел мисол жду менависем, комментария менависонем ки жду дӯстони азиз, хоҳиш мекунам аз шумо ки ҳамин хеле нанависен. Мисол вақте ки дур омаден, мисол хабар гирифтен наворо, баъд ждат мекунам ё ки на дур омадан, баъд умеду орзу салому дуруд бахшиш додам. Так аз якдигар мо хафагӣ накунем дӯстои азиз. Ҳамин як коре кунем ки дӯстои азиз фақат ҳамамон мисол як хел, мисол чун админ ма апаҷонум дида гашта омадам. Бале саломат бошӣ, саломат бошӣ. умеди орзу созен хубен иншоалло. Шукронаи Аллоҳ. Хуб ҳастед шумо бародари азиз? Апаи Басир хуш омаден. Созен тенҷен апаҷон, саломатитон хубае? Инҷа худо ҳамин ки Усмонҷон Юсуфҷонро подписатсия кун, барое ки ман худам мисол беиҷозати шумо ман подписатсия карда наметавонам. Барое ки мисол гуфтестиян канали шумоае. Шумо мисол худтон фақат бояд дастгирӣ кунед, на ин ки мисол ман дурум дастгирӣ кунам. Ман беиҷозати шумо ягон кор намекунам. Ҳатто гӯем ҳамун подписатсия кардану ҳамун мисол заблокировать кардагиёнам бисёре одаморо кадоме заблокировать карда, ман намедонам ки заблокировать кардагия. Ки заблокировать мекунад ҳамин клӯҷдорро? Ҳамун нафаре ки ягон сухани қабеҳ нависондагӣ нестиянд, я маҳшар одамоям дӯсторо чӣ кардиянд, заблокировать кардиянд. Аз чӣ сабаб мекарда бошанд, ман намедонам. ҳамин канали Казан ТЖ нафаре ки сухани хуб нависондагианд, мисол ман ҳамун нафаро дидагӣ нестам, сухани бад, ҳамун нафароро заблокировать кардагианд. Шаҳри Туз ин худати так. хуш омадед дӯстони азиз. Админ клӯч ҳаст. Худо клӯч ҳами Қубод теведа видеои шуморо гуфтум мебинам, надидим иқа кофтам. Видеои кира дурай ватан? Эҳе, туй дорем қатъи Усмонҷон Юсуфҷон ку. Бардораи азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, 12 нафарен. Ҳамин 11 нафар ҳама каса дураен ҳамин канали Юсуфҷон, ин ҳамин Усмонҷон Юсуфҷонро дораен подписатсия кунед, силкаи каналша мемонад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. ё Аллоҳи меҳрубон. як дар ба рӯям беставу 100 дар кушода шуд.
خدا همین شعر نویسندگی یعقوب جان بلند خوان خودت. من ایدوری خوندن نمیتونم. خدا خودت بلند خوان آزاد نبیه. اسمان جان یوسف جان 108 نه. اسمان جان یوسف جان منم مایده دستگیریتون کردستیم. اما کسا سوزین خوبین انشالله. так шукрона алло хуб ҳастем. ман хондаестам нашунидестед. ку савоб шестова кунен эфира. беҳрӯзҷон хуш омадӣ. беҳрӯзҷон давлатов китоби дард дига созен. шукронаи алло хубен беҳрӯзҷон, саломатитон хуб аст, кору боракотон хуб аст, зиндагиётон хуб аст. 24 лайк шуда дӯстои азиз, раҳмати калон. миннатдорем ай ҳаматон ки ин қадар дастгирӣ мекунед. бардораи азиз 19 дақиқаи дига эфир давом мекуна. якдигаротонро дастгирӣ кардан гиред. ман бардораи азиз иншоалло оз як дуои хайртон метавем ки фаромӯш накунем. оз ҳамҷида 8 нафарем. дӯстои азиз, ранги ҳар вақта худованд бисмиллаҳи раҳмани раҳим. худованд ҳаматонро дӯстони азиз умраки дарозтон тияву ризқаки фарозтон тияву иқболи нектон тияву аҳли тавфиқтон куна, аҳли муъминтон куна. ҳар ҷо сафар мекунед дӯстои азиз, худованд сафари сафед, сафари бехатар соқ омаден. дӯстои азиз, саломат ба пеши падару модартон, ба дасти пур, ба даҳани ханда гӯем, ба кисакҳои пури қандалоту малмалот иншоалло ба пеши падару модар, ба пеши хешу ақрабо, ба пеши зану фарзандтон иншоалло баргарден. худоё худованди карим, нафарҳое ки орзуи фарзанд доранд, худо иншоалло насиби фарзанди солиҳу солиҳаву солимшон гардонӣ. нафарҳое ки бемор ҳастанд, худованд бемориҳошона шифои комилу оҷил ато фармоӣ. нафарҳое ки орзуву ҳавасҳо дар дилшон доранд, ба ҳама орзуву ҳавасҳое ки ба дилу нияти нек доранд иншоалло худованд ба ҳама орзуву ҳавасҳошон расонишона. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. соҳиби хона омад даровӣ кунам. ҳамсоя буда. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот алаҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва я қозилу ҳоҷот бирахматика я арҳамар роҳимин. ای فتاح بخشنده، ای فتاح بخشنده، بگشا دلی بنده تا بنده مسلمان شو، خواننده قرآن شو. زنده باشید دوستای عزیز.
қудоҷон шумо вуҷуда болода нависондем ки и қаҳдагаен ман ҳозир мегум баъди пахши мустақима қатъ кунам, як хона занг занам, қатъи падару модараму қатъи дустуру яком гап занам. Иншоаллоҳ бо баъдтарак баъд бо ба канали Ҳунар ва табиат пахши мустақим мебурам. Ҳамин сабаб як соати роҳ нагӯем пахши мустақим мекунем. Худо хоҳа ба қатъ мекунем эфира. бародар раҳмат барои ин дуоҳои некатон. Саломат бошен Усмонҷон, Юсуфҷон. Мо ҳамеша дӯстои азиз дар ҳаққтон дуо гӯем, ҳамеша дар ҳаққи ҳаматон дар намозҳо, дар эфирҳо, дар наворҳо, иншоаллоҳ дар ҳамаи наворҳо паштӣ ҳастай, иншоаллоҳ дар охирои навор гӯем последнее время чӣ кардестем, иншоаллоҳ охири наворда дуои хайрам додестем. барои ҳамин ягон ҷои мо кам намешавад, як сухани нек гӯем дӯстони азиз, бо хубтар мешавад. як орзу ҳаваси нек кунем, аз худо талаб кунем барои дигар дӯстон, барои дигар бародарони азиз. Иншоаллоҳ шояд як дуои мо, не як дуоямон иншоаллоҳ иҷобат мешавад. як мушкилии як нафари дигар соҳиби фарзанде мешавад. Иншоаллоҳ мо бо дуо месабзем. дар ҳаққи ҳаматон дуо гӯем дӯстони азиз. Омин, раҳмат. Саломат бошен. аллоҳ ёру мададгоратон бошад дӯстон. Саломат бошен. умеди орзу, саломат бошен. зиндагӣ зебост. Саломат бошен. ё аллоҳи меҳрабон. ҳазор раҳмат барои суханҳои зебои шумо. беҳтарин инсонед. так саломат бошен, саломат бошен. худо раҳмат барои дастгиритон бахшиш. дастам фаҳмо. ҳазор бор раҳмат барои дуоҳои худо. саломат бошен, саломат бошен дӯстои азиз, саломат бошен. ё аллоҳи меҳрабон. иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. ман намедонам кияй дар ҳамин навори охирони ман, ҳамин наворе ки ҳамин рӯз партофтагим субҳи барвақт партофта будам, дар ҳамун навор намедонам неважно кто я гуфтани як каналай, ман намедонам чӣ шахсиятай, он нафар шояд мана шиносад, донад. дар ҳамун ҷо комментария нависонда ки ин қадар насиҳат мекунию чиз намери пеши зани фарзандит солҳо месида иҷа. охир ҳамун руд сиёҳ ту бори ҳамун одама якумуш номи аслита нависон, дуюмуш шиноси дони манам рақами телефонамда занг зан мана гӯ мард бошӣ. худо занаша нависонда ки охир ман ай вақти хушма иҷо омадагим. ҳамин ғарибӣ ман ай вақти хушма омадагим ки ҳаминҷода кору фаъолият кунаму ай хурсандӣ ман гӯем ман оддих омадагим иҷа. ба як гуфте ки ман иҷа роҳаткунӣ омадагим, ба гуфти ӯ инсон. ман иҷа маишат акӣ ҳамара гӯем монанди хичон мекунанд. ҳамун нафаре ки ба фикрм буд монанди хичон мекунанд, гумон мекунанд ки мо иҷода ягон маишат мекунем, ягон духтарбозӣ мекунем, мегардем. ҳамин худо заната охир агар ҳамин ғарибида бошӣ, касе бошӣ набошӣ, агар ҳамин наздикиҳои ҳамин хештавори морам бошӣ, худо зана ту бори ҳамин инсона ки ҳамин хел сафсатаи ҳамин хели авсони деви хулиган менависонӣ. личне гапои личнира мемири охир занг зани лична ман да худам да гӯӣ.
мегуфта бошӣ ки ман ай хирсандима иҷа ғарибӣ омада ин қадар хидма ғам додистам да иҷа. Ман ҷонканим барои чия? Барои аҳлу оиламай, барои зиндагима пеш бурданмай. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мекунем ки зиндагим хуб рафтестай. Барои оилам ҳамиҷо омадагим, барои падару модарам як бурда нон ёвем ки роҳӣ кунем ки онҳоро таъмин кунем, зиндагӣ пеш рава. Дигар ҳамин як сафсатаҳои беақлона менависонанд. ҳамун мард ҳастай неки бовар кунед занҳо шумо ку валлоҳи қасам ку ҳамун ғайрате шумо занҳо дорен. ҳамун мардое ки беномусе ки ман да нависон, шояд ҳамин хеш тавори мо боша, шояд ҳамин наздикиёи мо боша. Лекин худо зана ҳамихели инсонеро ки ҳамихели сафсатаҳои деви хулиган менависонад ҳамуҷа. Так. ҳама барои даҳан нон мебиё ки усмонҷон Юсуфҷон, мо охир ба гуфти он кас ки мо ай хирсандимона иҷо омадагем, оддих омадагем, гуфти ӯ гапо дар ягон гостиниса ховем, пула дарза кардагӣ, ягон гӯем оимча дар бармон, оддих омадагем иҷода. Ба гумони вай ҳамин хелае ки мо аз аҳлу оиламон бехабарем. назари он кас ҳаминай. Охи хай чӣ кор дори ина зиндагии манда чӣ кор дори? Ман аҳлу оилам, падару модарам, зану фарзандам ҳамаашай ман розиян. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мекунем ки гап мезанем қадшон. Не толка ки мисол ман оно да мисол маблағ роҳӣ мекунем, ман намерум, ман да иҷа гӯем ба гуфти ту ҳамун ифлос мо гӯем зан дорем да иҷа. Ман занам дошта бошум, ман ай ту ифлос мисол наметарсам, паноҳам намедорум. Дилия салом хоҳарҷон. Так. Просто ҳамун сообщение хондум ки худо ҳамун сообщение худат нависондагиам, баъди болотари комментария худат дар ҳамун одам нависондагиай. Ман намедонам чӣ гуна инсонанд. Охир ҳамун кадом нафаре ҳастае ки мана хуб мешиносад. Не, ман зиқ намешум. Охир ҳамин асабои ман вақте клиент меша, баъд ҳамихели сафсатаҳое менависонанд. Охир ҳамин худо занаша, ҳамин мешиносӣ, медонӣ мана занг зан манда, гав зан ки бародар, мисол ҳамихели чӣ да ту намерӣ, ё ки ман ай вақти хушима манам мехоҳам ки бари падару модарам равам, бари зану фарзандам равам. Мана намефурад ки ман соҳиби дустурияки нав шудагиам, бо дустуриякам гӯем 8 моҳа уже 9 моҳагиш рафтестай. Мана намефурад ки ман равам бинам ва букашам, буса кунам дустуриякома. Мана ин намефурад. Лекин ман номусам мебиёяд ки ман оилама бояд таъмин кунам, ман бояд аз қафои зиндагӣ шавам, мард бояд аз қафои ризқу рӯзӣ боша. Баъд ҳамун фикри охир ин шам агар фикр кунем, ҳар ду тарафи фикри нафсай. Дар инҷа ман мисол ман ду тарафа фикр, агар ман ду тарафа фикр кунам, ман ҳозир ҳар ду тарафа фикр мекунам, лекин худованд сабр тия, худованд сабр метиҳад иншоаллоҳ. Сабр мекунем иншоаллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мекунем ки худованд ин қадар сабр метиҳад, мода ин қадар тоқат мекунем. Лекин зиндагӣ ҳамин пастии баландиш ҳаминай. Охир дӯстои азиз, админ авсони деви хулиган нақл кардаста. Дилия теже модари азиз, ин ҳами яхе ҳами фасодо медуранд, ҳами авсони деви хулиган менависонанд, барои ҳамуно гуфтаистам.
ман ина дар иҷа гуфтанӣ набудум, дар канали худам гуфтанӣ будум, бо ҳамин гӯем видео эдит кардан натонистум, худмат гуфтум. ман шуморо дидан замон фаҳмидам, ки шумо дар чӣ ҳолатен, ай ҳамун чӣ шидагитон, маълум ай ки шумо чӣ ҳол дорен. Нафаҳмидам, ҳамин пахши мустақимо сар додагида? Админ чӣ мега? Так, худо хуб кардӣ гуфтӣ, вай беномус шуморо ҳамаи ҷода мекофтай. Аку шунид ки он ҳамун комментарие ки шумо дар видеои охирони ман қудо нависондагӣ, ҳамунҷо комментария дуроен нависондагӣ, ҳаминҷо да ҳамунҷо болои комментарияи шумо да ҳамун нафаре ки нависондагиай неважно кто яй ҳамун каналаш, ман намедонам он кас кияй, некем ман мумкин уверени сиқати мумкин гӯм ки ягон хеши тавори худам мумкин бошад, мумкин ягон дӯсти наздики худам бошад, некем худо занам хеле дӯста ки охир рақами телефонма дори, занг зан гума, ё ки ҳамин рақами телефон дӯстум нести, мисол рақами телефони ман ёфтанашо қадар қин неста, нависон рақами телефона, гӯ ки нависон рақами телефона, ё ки гӯ сроочно занг зан, ман зангат мезанам. номи канали ман ҳунар ва табиата. Туй дорем хаттикӯ шаҳри Туз, аки чӣ хеле кулиштием та бо дуюм картина. Фею хуш омадем. Не ҳеҷ гап нест, ҳама тенҷа. Ака сози хуби шукрона, алло хуб ҳастем. Дило ТВ хуш омадем. Фею хуш омадем. Ҳеҷ гап нест, ҳама хуб аст. салом ба ҳамагӣ. 6 лайк. Хуш омаден. Фариштамоҳи ғариб, хуш омаден. Шукрона, алло хуб ҳастем. Мана дастгирӣ кунен. Ман 120 дӯстои азиз, ҳами Усмонҷон Юсуфҷонро дароин дастгирӣ кунен. Номи канали ман ҳунар ва табиат ай ки Усмонҷон Юсуфҷон, номи канал ҳунар ва табиат. ҳамун нафар ҳаминҷо да будая, дизлайк монда. дизлайк мемона, чӣ мемона, мондан гира. Дизлайк ҳам пешравия. Силкаша монен. Худо ҳамин силкаи канали мана монен. Ман худам монда наметавонам, мозибарое ки ман пахши мустақим даҳам.
телефона дар дастам гирифта наметавонам. Телефон вайфай телефон қати пахши мустақим кардам дар ноутбук. 3 метр дур аяйман. Ака ключ битен. Ключ дорен шумо? Фариштамои ғариб, шумо ключ дорен? ва ҳами ягон нафари конкурскун ман дидак омадам, як дизлайкамон рафт карочи бардоро. ҳами кадом нафарои конкурскунанд? дар пахши мустақими ман 2 рӯз пеш буден, 2 рӯз пеш чӣ хеле шуд ман суҳбат кардаиста будам. Ина диден надиден ба зубони ҳол омаданд, мегӯянд ки ягон темаи дига дагузар, ягон мавзӯи дига дагузар, моро халал нарасон мега. Фаҳмидесе? ма будум ака. Инам пахши мустақим да буден. Унам уҷа ба зубони ҳол омада, мега як темаи дига дагузар, басш кун мега. Иқа гуфтӣ мега. Барое ки агар аҳамият дода бошем, дӯстои азиз, дар ҳамин мавзӯъ бисёр ҳамин наворҳои ман, ҳамин эфирҳои ман тӯли 3 моҳ меша қариб дар ҳамин мавзӯъ рафтаистай. Тӯли 3 моҳ мумкин зиёд шудааиста бошад. Дар ҳамин мавзӯъ рафтаистай. барои ҳамин инами дилшона гирифтем, ба фикр значи кора мекард, значи действит кареса ягон гар суханои мо, дӯстои азиз. Ха инами саҳарӣ, дӯстои азиз, инами саҳар ман навора партофтум. Тӯли 1 соат нагузашта буд, 1 соат гӯем гузашта буд баъди навора партофтан. Ман да як бародар занг зад, гуфта ки инами айдасти ами билетгирии айдасти конкурскунора як нафар билети қиёмат гирифта, сум қарздор шуда набурида, давле нишда, касали давле нишда. Давле ҳаволо кардиян, равонаш кардиян Тоҷикистон рафта. Инами чӣ фоида мегирем дӯстои азиз, инами конкурс чӣ фоида мегирем бародари азиз? Инами саҳар ман да занг задан, ами хеле гуфтанд, дӯстои рост мегӯй дода. Ба худо қасам, аммо бародар гуфтак, ҳатто қасам хурд, гуфтак ки бародари азиз, инами хеле ҳодиса шуда, гуфт. Акаш гуфт буридак, додаш гуфт хест, додаршам хест, карочи гӯем шерак шудан, бахти хичона санҷидан, 2-3 дафъ мисол буридан, як бор ҷасти малахак, 2 бор ҷасти малахак, охир ба дасти малахак, баъд ами ҳар рӯз баъд аму ғора пропускат мекунӣ, не як рӯз дар ботлоқ меафтӣ, баъд пушаймонии калон дора. Чоҳкан зери чоҳ, вақте ки чоҳа кандан мегирӣ, назарат намегирад ки чоҳро кандестию, худат намеғалтӣ, як рӯз рӯи чашмта парда мегирад, дар он чоҳ меғалтӣ. барои ҳамин чоҳкан зери чоҳ, дӯстои азиз, гумон накунед ки чоҳро меканеу хутон ҷои чоҳро медонед, дар ӯ чоҳ намеафте. Не, чоҳкан зери чоҳ барои чӣ гуфтиянд? Як рӯз не як рӯз. як чиз дига мегӯянд ки поёни шаби сиёҳ сафед аст. вақте ки мо дар як мушкилӣ ҳастем, иншоаллоҳ Аллоҳ меҳрубон ба як сабабе мушкилии мо ҳал мешавад. Некем чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад, дӯстои азиз. Агар сӯзад, сӯзад, дами дигар намесӯзад. барои ҳамин мо, дӯстои азиз, ҳеҷ вақт бояд ноумед набошем. мо ҳамеша мисол ба умед бошем, ҳаракат кунем, Аллоҳ баракатша худаш метиҳад. Усмонҷон саҳар мехезӣ ки гирехтиян. чизои муфид 29 лайк. ассалому алайкум, созен хубен ҳама каса, чӣ ҳол дорен акаи ҳунар? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. дӯстони азиз, суҳбат гарм рафт, я 10 дақиқаи дигарам хай местем, пахши мустақима ба қатъ мекунам, барое ки хона занг задан дар курай. Так, суҳбат мекунем хай 10 дақиқаи дига. хотири рӯи шумо дӯстои азиз, иншоаллоҳ
баъдан пахши мустақимро қатъ мекунем. барои ҳамин бародарои азиз, мо бояд кӯшиш кунем. Мо ҳамин ғарибӣ чӣ да омадагем? Ба як орзуу ҳавасе, ба чандин орзуу ҳавасҳо омадагем, ки як мон гӯем ду шава. ба ҳамин орзуҳо омадагем, ки як маблағе ба даст биёрем. Дӯстони азиз, як ризқи рӯзие ба даст биёрем, ки як зиндагимон пеш рава, як пешравие кунем. Дӯстони азиз, модератороми Google, и чӣ шуд? Худо ту далид кардӣ ки чизои мусаб шунта. Апаи фею хуш бошен. Так. Айма ҳамаш ба номер одминӣ намешавад. Так. Не, ман кӯр кардам. Саломат бошед. Чизои муфид созӣ, саломатит хуб аст, дӯсти азиз? Кору боракот хуб аст? Акаи Расул омадаги. Акаи Расул хуш омадин. Саломат бошен. Так. Акаи Ҳунар, алҳамдулиллоҳ, соз хуб. Раҳмат. Шумо чӣ хелен? Созен хубен? Шукронаи Аллоҳ хубем. Раҳмат. Силкаи ҳунар ва табиатай даромада дастгирӣ кунед. Так. Кӯбод 60 бародар шудам. Ана Усмонҷон Юсуфҷон силкаи каналаш омодаги дар ин дастгирӣ кунен. Акаи Ҳунар, камнамо шуден. Ки медурам, наворотонда медурам ку. Баъд ман бисёр вақт медурам ҳами теҷе балҷуон пахши мустақимишда гумон мекунам худат ҳамин ҷаде ки худат нестӣ. Худат камтар камнамо шудагӣ. Кидам ду райватандам пахши мустақим мекунан, медуроем, шумо нестен. Чандин нафарода пахшои мустақим шонда медурам. Ман хеле шуд шуморо надидам, мина нав дидесам туна. Ҳунар табиат 855 обуна шудам. Раҳмати калон, миннатдорем. Зинда бошем. Шаҳри ту чо кари гира дорӣ бо? Хуш бошен муфид. Алҳамдулиллоҳ созем. Шумо соз ҳастен? Хуб ҳастен? Камнамо шудагиен. Инеш инша мега камнамо шудагӣ, ваиша мега дигараш дигарша. Хай хулоса ҳамамон камнамо шудагием. Алҳамдулиллоҳ созем, хубем. Раҳмат. Акаи Расул, чӣ ҳол доред? Чӣ навигариҳо? Акаи Ҳунар, ханда расшуда ки чизои муфид. Саломат бошен дӯстони азиз, зинда бошен. Дилам аз даргаҳи Аллоҳ бихоҳад, ки шаб хобиданам бошад бароҳат. Оли як шеъри хуб нависондагим, дӯстои азиз, дар телефон нестай, дар варақ нависондагим. Дар ҷои кор, оли ҳамун ҷои коре ки ламинат задагӣ будум, дирӯз рафтагӣ будум, дар ҳамунҷо дар варақ нависондум. Як лаҳза ямо хӯрок хӯрдани абед дагӯем. Инами шеъре ки гуфтестам ку нав шеъре такрор кардам. Ҳамин ака гуфта наметавонам ки шеър ай ҳама шеъри беҳтарино аю, лекин шеъри бисёр пурмазмун ай, маънии мантиқиш бисёр калон ай. Оли иншоаллоҳ мебуроя. баъд гирен, барои ман фарқият надора. Дар каналотон метавонен хонен, метавонен нашр кунен. Бисёр шеъри хуб нависондагим, дӯстои азиз. 22 мисраъ, лекин 22 мисраъ, дӯстои азиз.
азиётш накардум, ҳамин қофиябандиша кардум, гӯем азиётш накардум, лекин ҳамин камтари аввали ҳарфш ҳамин ду мисраш ба хиёлам омад, хондум. ин дӯсти ман аз хок аст, гар хок шавад рӯзе, ин номи ман аз дунё барбод равад рӯзе. Ин шеъра ман худам эҷод кардагиам. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Акаи ҳунар кӯ бихонем. Ду мисрашам нав ба хиёлам омад, хондум. оли худо хоҳа ду рӯз пас худо бихон хондестам сабшинушуна. дӯстои азиз, ду рӯз пас худо хоҳа иншоаллоҳ агар ҳамуҷо абои килекинӣ равум, варақа мегирим мебиёрум мехонум, барое ки уҷуда ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад. Агар зиндагӣ мекардан, ман мисол соҳиби хонаро мегуфтум, чи сурат мегирифт роӣ мекард, дар як варақи калон нависондагием. Так усмонҷон, раҳмат барои шеъратон. ина саломат бошед. ин дӯсти ман аз хок ҳаст, гар хок шавад рӯзе. ин номи ман аз дунё барбод равад рӯзе. ин шеъра ман худам эҷод кардам. бале, саломат бошед. бисёр хуб. ягон шеъри зур боша, каналда мемонем. Акаи ҳунар гап нестай. ин шеър ба фикри ман беҳтарин шеърай. Дӯсти азиз, ман 1.5 соат нависондум ҳамин шеъра. 1.5 соат фикр кардум. гӯем маънеш хушрӯ омада буда ки мисол як фикр мекунӣ бо хай ҷида хай чӣ хелай настроеният хуб боша. ман дӯстои азиз, настроениям хуб боша ку шеъра хуб нависонда наметонам. настроениям безеб боша, ба фикрои хуб дар сарам мебиёяд. настроени безеб боша, як фикро як қофияҳо дар сари ман мебиёяд ки аҷоибай да дӯстои азиз. ман гуфта будум ки дӯстои азиз, вақте ки мисол пеша шеър менависонем, ҳама пеша шеър омадан нависондан, аввал маънаи ҳавай мебиёяд, маънеш мебиёяд дар калимат. ман ҳамун маънаи ҳавай қофиябандӣ мекунам просто. шеър дар чӣ мавзӯъ бошад? шеър дар мавзӯи чиай? одобу ахлоқ аю дар мавзӯи зиндагиай? давоми шеъри мара хонед. давоми шеъртона намедонам куҷо рафт. эҳе, қатъи шаъри тӯй дорем ку ина кадоме раҳмат гӯем, мега ки на меарзад. чӣ хеле раҳмат гӯем ки инда бо арзад. дӯстои азиз, шаъри тӯза як намуд раҳмате гӯя ки арзанда бошад. чота раҳматотонро принимат накардаестай дӯстои азиз. иншааллоҳ, иншааллоҳ. ки усмонҷон, юсуфҷон комментария боло рафт. мушаки ноутбуки ман камтари хеле маззаш гирифтагия, ҳолиам то ҳол мушаки соз гирифтагӣ нестам дӯстои азиз. вақте ки боло мекунӣ поён мекунӣ боло мера, ҳама алдараш гирдо мешавад. бахшиш хонда наметонам шеъри нависондагитона. бахшиши зиёд. так, раҳмат, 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 раҳмат. ана ин раҳматҳоро принимат кунӣ ки
чӣ ном дорӣ? Шаҳри Туз? Пирнимад ки раҳматура. бо тарозуе ки ҳоло фонди мардум мекунӣ, бо тарозуе ки ҳоло фонди мардум мекунӣ, рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. саломат бошед дӯстои азиз. бисмиллаҳи раҳмани раҳим. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. аллоҳу мағфири ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина ва лмуъминот ва лмуслимина ва лмуслимот алаҳяи минҳум ва ламвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва ё қозию лҳоҷот бираҳматика я арҳамар роҳимин. хуш омадед дӯстои азиз. ай ҳаматон узри зиёду худованд нигаҳбони ҳаматон боша. худованд ёру мададгори ҳаматон боша. чӣ орзуу ҳавасе дар дилтон дорен, ба ҳама орзуу ҳаваси некатон худованд расонатоно иншоаллоҳ. як тӯли 1 соат ёки ним соат пас худо хоҳа дар ҳунар ва табиат қати пахши мустақим мекунем. якум қати аҳлу оила гӯем суҳбат кунем, падару модар, зану фарзандон қати суҳбат кунем. хулоса ба пахши мустақим мебуроем. ба шарти оле агар телефона бардоранд. агар телефона набардоранд, пахши мустақими ҳунар ва табиат сар додем мешавад. дӯстои азиз, худо ҳофиз. худованд нигаҳбони ҳаматон бошад. раҳмати калон миннатдорем ай ҳаматон ки канали Kazan Tijera дастгирӣ кардем. раҳмат шумоram. саломат бошед дӯстои азиз. миннатдорем. худо ҳофиз.